ассалому алайкум бардорони азиз. Хоб ба хоҳиши шумо дар асбозори деҳаи Кангирти ноҳияи Темурмаликем. Хеле ки шумо хоҳиш кардем, мо хоҳиши шуморо рад накардем. Хоб хеле гуфтем дар канали нав аспои фуршира мемонем. Ина омадем аспои фуршира. номи канал Султона. Бародаро даромаден подписатсия кунед, то ки ҳам хеле видеои нави асбозорро тамошо кунед. Хоб кадом ки меҳмона дар ҳамин канали Султон подписатсия кунед дӯстони азиз. خب اسبی فروشی میریم. خب سال قای 6 ساله بودم. از گیر بگردیم با استاد گفتن میگیریم. 25000 سومش میگه با سودا میشوند. اینم کانال سلطان گپ می‌کنم. اینم برادره. رایون سویسکی؟ دهه کانگرتین؟ نه، رایون سویسکی. دهه؟ участка участкаи бодомдараи ноҳияи Темурмалик аст қарор дорад дар ҳамҷа бародаро. я бургай пеш бигирем. хоб аспи бизяй бизда давондагӣ нест, не ки хоб якам хай бизавқа ҳавас ки надоштай надавондаишам аспа гам надодай. аз свежа мақсад гам додагӣ нест, дар биз давондагӣ нест. ина аспош бо чия поёни пош сафеда. аспи бизя бародаро як чиз дигара хотиррасон кунем ки ҳамин аспо қаддошон баландай, аммо дар ҳамин камерае ки мо ҳастай ана кадри пеша широки мегира, камтара қадди асп паст метавад. мо ҳозир яке тақрибан гуфта наметонем. ҳамин бародар да занг бизанед, хона ки рафт 1 метр мегирад, чениш мекунад тошнай сантиметрша шумо да мегам мисол чанд метр чанд сантиметр. бисёриҳо гуфтанд ки 1 метр мегирад, чен хай неудобнай да бузург чен кадан. ҳамин аспоира ки ман ба навор мегирам, камера мекунам, хоб қача намегум. дӯстони азиз, номерои телефонам мемонам, ана ба он хотире ки маълумоти бештара ҳамин рақамҳо бигирем. ҳозир номери телефоншам мегирем. хоб 918 92 57 46. хоб маълумоти бештар ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экрана гирифта занг занед, муомила кунед. хеле гуфтем бо арзон мешавад. ҳамин 25000 бо арзон мешавад. айнум канали Султон ҳатман бигир. خب بردار همین اسب جوهر نیست، جواد دیگه نیست مقصد. فقط همین چیزی زاگه نه. علافی بهار زدگه. با علافی بهار هم قدر بز بالاش دیگه. همین اکم خواهش کرد که همین سخنم بگو خریداران بفهمن. این چیزاش هم زینش هم فروشه که؟ نه اینو آیات هم موندگه. آیات هم موندگه. خب اینا برادران